Ягон кас омада тозир пурсид? Атрифем но ягон кас омада гишти на телефон кар на омад. Баъд шиштам омадан инаш мебиёд вияш мебиёд хати как будто одам ба мусбат намекунем ин ки танга қитиям президент ку ҳақи галаздан газа мафта ман хо мерам ку агар хо рафтам мата футбол мекунем яда тоқат кун натонистем замин дароз хо рафтам сони духтури ҳамон военкомат дида гуфт ки скория чиезан баъди тақрибан 2 соат 1.5 соат скория омада акту кор карду гирон овард ба беморхонаи ба вилоят. беморхона инҷо овард баъди ҳам ман на ай 4 одаме ки хони мазида дар медиги веве дидам на военкомат додан дидам ҳеҷ ки дидагим не дар бораи военкомат чӣ ба мана гуҷо будан ҳеҷ чӣ гуфтагишон не ҳамдуни военкомат бурдан сони военкоматданги одамо гуфт ки ачива партофти мата ҳамихе алхизмат метарсем ҳатам алхизмат чун нагуфтан ки мо ҳам ту хизмат мебирем пеш аз он ки ман набиёрам ҳамашу повестка надодан дани хона зада шикаста рафтан пеш повестка надодатан? повестка ягон бор додагӣ неман боли шумо дар рӯйхати шаҳри хуҷанд дар қайд ҳастед? ҳа дар шаҳри хуҷанд ҳамони ҳамсоя гузашта айни ҳамсоя поям ба мегузаштаги мефаҳмида дидам ки ай оҳанг кандашту замин ба ғалтидам ва 4 метр замин ба ғалтидаму хестам ки бинам бо ҳарсеве бо аққи ман давида омадам хестаму як дудон бо поям ба гурехтам дигар гирехта натонистам замин ба шита мондам омадан қапидану маҷбури дари мошини тихонаду военкомати шаҳр овардам военкомати шаҳр даровардан мошин фуровардан да гӯша гуфтан дар военкомат ман гуфтам ман раҳ рафта наметавонам гум дастам хабида раҳ гуфтан хеле сахт реста гирон бурдан дароваранду мусталба шинондан ман гуфтам ман устанда шита наметавонам пуштам дар мекунам биёд ман замин ба хоб мерам не хо намерам инҷо мешинӣ гуфта агар хо равӣ футбол